Салом алейкум ҳамватанон, тоҷикон ва мусоҳиби олам. Дар бораи мо шаҳри Рамазон ба шумо гуфта будам, ки мо дар моҳи шарифи Рамазон қарор дорем. Алҳамдулилла, моҳи Рамазон як рукунои ислом аст. Якумаш, дуюмаш, ки дар ин моҳ Қуръон нозил шудааст. Сеюмаш, ки дар ин моҳ шаби аз шабҳои қадр ҳаст. хоб баъд ин ки дар ин моҳ пайғамбари мо салам 10 рӯзи охири моҳи шарифи Рамазона пост медоштанд, бедорхобӣ мекарданд, эътикоф менишастанд, аз зану оила фарзандашон рафта дар масҷид вай мекарданд, меистоданд, то ин ки шаби қадрро мисол ки чӣ кунанд, вохӯранд дар ҳамон рӯзҳои охири моҳи шарифи Рамазон. Мо вақте ки дар Судан таҳсил мекардем, моро аз донишгоҳ вай медоданд, таътил медоданд. Таътили моҳи Рамазон мебуданд, ки 10 рӯз моро ҷавоб медоданд аз дарсҳоямон дар донишгоҳ. Равед мегуфтанд масҷиду вай кунед. Дар масҷид касе хоҳад эътикоф менишинад, касе мехоҳад хатми Қуръон мекунад, касе мехоҳад ки чӣ кунад, дар масҷид таҳаҷҷуд хонад. Барои мо ҳам иҷозат медоданд. Ва мо дар шаб пеш аз авсари хезӣ 1 соат пеш мерафтем масҷид, дар хобгоҳ хоб мекардем. Баъд хиста мисол 1 соат пеш мерафтем дар масҷид, таҳаҷҷуд ба онҳо мехондем. Лекин мо вақте ки таробеҳ мехондем, мегуфтанд ки касе ки омоданӣ бошад таҳаҷҷуд хонданӣ, витра нахонед. Ва мо витра нахонда мерафтем хобгоҳ, хоб мекардем. Баъд меомадем пеш аз чӣ мегӯям, авсари 1 соат пеш меомадем, таҳаҷҷуд мехондем бо онҳо ва витри воҷиба хонда, баъд авсари хӯрак мекардем. Баъди авсари баъд меистодем, тиловати Қуръон мекард касе мисол, баъд касе ки зикр мекард, бомдода мехондем. Пас аз бомдод касе мехост дар масҷид хоб мекард, касе мехост меомад ба хобгоҳ. Ҳамин гуна мо 5 сол дар ҳамин кишвари Судан таҳсил кардагим. Ҳамин хел бо чӣ мегӯям эътикоф шинос шудам, бо таҳаҷҷуд шинос шудам, бо мисол чӣ мегӯям витри воҷиба, мисол ки агар ки таҳаҷҷуд хонданӣ бошӣ, мисол витри воҷиба нахонда баъд хоб равӣ. Ҳамин чизҳоро дар ҳамонҷо таълим гирифтам. Пеш аз он ман маълумоте надоштам. Мисол таҳаҷҷуд чист, эътикоф чист, намедонистам. Лекин авсарихезӣ медонистам. Барои ки авсари мо мехестем, рӯза мегирифтем дар вақти чӣ мегӯям Тоҷикистон будам, мисол вақти СССР коммунистӣ, байрақистор тори сарнозадагӣ буд, лекин дар дилҳомон имон ба Худованд. Алҳамдулилла, рӯзаҳомонро мегирифтем. Намозонам мисол паноҳи одамон мехонанд намоз вақти СССР да. Яки рӯзаро ҳеҷ кас тарк намекардам. СССР ҳам қадар бақоҳат будам, қадар чӣ мекунад, яки мусалмон дини ислом Аллоҳ таоло худаш ҳимоя мекунад. Ҳимоякунандаи дини ислом Аллоҳ таоло бо бандагони чӣ мегӯянд, рост ва ҳақиқат ҳақ будан дар роҳи Худованд Аллоҳ таоло қувват метиҳад ва рӯзаву намоз доим мисол чӣ мегӯянд, сутунҳои ислом, 5 руки ислом доим чӣ аст, мустаҳкам аст. Аз аввали дунё то охири дунё. Бо ёрии чӣ мегӯянд Аллоҳ таоло ва сабаб бандагони Аллоҳ таоло дар рӯи дунё иншоаллоҳ. Ҳамин гуна мо вай мекардем. Моҳи шарифи Рамазонро пост медоштем дар вақте ки дар Судан будем. Касе ки мисол бо медонед чӣ буд? Оли баъд як чӣ мекунам, видео барои занҳо тааллуқ дора. Иҷоли ҳама тамошо мекунед, зан мард, ва як видео барои занҳо ҷудогона мекунам. Як ҳафта ёдам омад, намегӯям, барои ки мардҳо тааллуқ надорад. Хоб ҳамин гуна мисол моҳи шарифи Рамазон баъд пост дорем. Таҳаҷҷуд, дар бораи таҳаҷҷуд як кас пурсид, дар бораи таҳаҷҷуд бо ҷудогона шумо видео мекунам. Ҳамин чизҳоро мехостам ба шумо расонам. Чизе ки ҳозир дар ёдам омад, хостам ба шумо гӯям. Хоб, зинда саломат, хонавод саломат бошед ва подписаться ва лайк, чӣ мегӯям, поделиться фаромӯш накунед. Медарам шумо.